خیر خداوند inna lillah va inna ilayhi rojiun. Har nafs chashandai marg ast. Бародарои азиз, ҳамаи мо ин дунёро тарк мекунем. Як рӯз не як рӯз мо ин дунёро риҳлат мекунем, вале намедонем дар куҷо ва чӣ хел ва дар кадом ҳолат. оё мо аз ин дунё ягон чӣ қадри хидмат мегирем, мебарем, аммо кафана дар назар дорам, ё ин ки не. мақсад амали солеҳу амали ғайри солеҳи мо ин ҳатман мерава қатимон. вале аз моли ин дунё аммо як кафанай ҳава як қатимон мегирем, мебарем, намебарем, иншааллоҳ худаш медонад. ва дар куҷо ҷон додану чӣ гуна чӣ ҳолат дар ҷон додани морам Аллоҳ худаш медонад. барои ҳамин бародарои азиз, марга фаромӯш накунед. хайни хоҳаракмон бандагӣ карда кушта будиянаш, чӣ корш караган ози маълум нест. хулоса ози дар балнисаи ҳамин Ливан қарор дорад, шаҳри Бейрут балнисаи Ливанда қарор дорад. мурда экспертизаш каресиян ҳамаша аниқ кардан, бо гав мезананд ки чӣ ҳисоб мурдагиай ва дар киҷо мурдагиай. вале фаромӯш накунем бародарои азиз, он нафарое ки дар комментариҳо дашномаи қабеҳ нависондастен, шуморам хоҳар дорен, шуморам апа дорен ва шумо низ дар хонатон ҷинси латиф дорен. тавба кунен, кори тавба, гапу гапчаи зиёдӣ нанависонен. ва он нафарое ки мегӯянд ки Исмоил чӣ ба ту суратҳои ягон сурати созша намонда будӣ дар ҳамон видеои эълон додагим. бародарои азиз, аз ҳама сурати созаш ҳамон суратҳо буд. ман дохили сайт явай шудам, ин сайти инстаграмам дошта, тиктокам. бовар кунем, ман ҳам инстаграм шакофтум, ҳам тикток шакофтум, ҳам инстаграм шакофтум, ҳам тикток ша. ай байни ҳарди ҳамино ҳамон сурати соз ёфтум, мондум. хоб хай боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон. дуои барои якдигар дуо кунен. ман дига намедонам чӣ гӯям. чӯкари хола шукр меша, алҳамдулилла, раҳмат состен. як бача ҳамон чи Бейрут мара занг задан. Бейрута холаҷон ҳамон адресои диққат набуде. баъди документ фирдем ки ин мешавад гуфтак, ки ба англисӣ касе англисӣ наметавонад, ба англисӣ ному фамилия очест ва моҳ сол таваллудша бинависа. гуфт роикра кардем балниса амҷа ёсия балниса ра кофтаед ай чорум балниса ёфташа. мега уҷа ҳам хамилиса боромай чиай дигонаҳои тоҷикиш қатӣ будай, ҳаму дигонаҳои тоҷик файрод кардианша. ин дасташ телефони қимат, соати қимат дошт, чизои пиловори гарданош дар дастош буд. ман мегӯям духтари тоҷик авҷа экспертиза кардиам абровагам гуфтаги киштагианша ира ба зур. фаҳмидӣ? хай худованд аллоҳ сабр будтад модар, аллоҳ сабру тияву чи. ман ҳамроҳи он бача гап задам, ман он бача қати гап задам ба телефон, вай манам занг зада буд. ман саҳар занг задам, хитаки телефонта нагирифтӣ, гуфтам гавуд мезанам ки нагирифтӣ. баъд ту бачаро гуфтам хутон зангш занед. ах чӣ хе мекунӣ хола, хай ҳама ин дунёро тарк карданем, ҳамамон як рӯз не як рӯз мерем. сабр кун, иншааллоҳ ҳамаш хуб меша. ай худованд ҷоша ҷаннат куна. чӣ ман қатиу бачаҳо гап задам, хола ҳамаш қати алоқа дорам. ози вай ҳамон милисаҳо вай карисиян. ин духтари шумо бо виза надошта, бевиза будай. агар виза медошт 30 рӯз тоҷико бевиза местан, далши баъд визаи корӣ бояд мекардиан. ин дар ҳамин тичени ҳамин нав рафтагӣ шудагиаи кор. баъд ман гап задам, оли ҳамон ҷасадаш дар балниса буда. милисаҳо мега экспертиза карисияну чӣ карисиян дига намемонанд ки мисол наздик равию ягон вай кунӣ, мисол оз ягон результчи накарисиян мегӯяд. хай бина холаку бина чӣ меша. бо ман да занг мезанам бачаак ана чӣ меша намеша. шава роиш мекунанд нашава. хай ҳамуҷа мусалмонои худмон бисёр будиянд. мусалмонои худмон бисёр будиянд. хай ҳози ку экспертизаш кунанд.
барои роҳӣ кардани ӯ бояд духтари шумо визаи корӣ медошт. Агар ки ҳамин виза медошта мешидай роҳӣ кардан. Ин ки виза надора, ҳамун давлат овардани ҳамин ҷасад беҳад қимат меғалта. Қариб $7,000-8,000 меғалта мега. Беҳад вазбин меғалта, пули калон дар кора мега. Хай бохтун бинед. Не, виза надоштай намекарда. Не. Агар виза медошт мега мешид роҳӣ карда, не ки виза ки надора намешад роҳӣ карда мега. ҳамуҷа мусалмоно будиян меган мо мегирем ҷанозааш мекунем, хок мисол гуруш мекунем, тай хокш мекунем мегану, не ки барои роҳӣ кардан мега Исмоил беҳад пули калон дар кора мега. Мақсад ин қапула хай агар ки бин ки тонан ун бачаҳа қати алоқа да мебурем, амакиёш қати маслиҳат кине ку чӣ меган. Амакиёш гуфтеста ки бо ҳамун номри ҳамун бачаро битегу номоша додум мега ма қати он гав мезанам ва ӯ давлат рафтаге мега ӯ давлат мега ҳар надоро мега мегирам виш вай намешавад роҳӣ кара. Ман пурсидим вай виза надошта охи, вай ғайри қонунӣ дуромадаги ӯ давлата бе виза дуромадаги вай бояд обратно мебуромадай ауҷа. Тичани чанд рӯзда бояд мебуромадай, буромадагӣ набудай, фаҳмидӣ? вай бояд ауҷа мебуромадай, буромадагӣ набудай. Барои ҳамин вай мега барои бе документай да мақсад. Агар документ медошту чӣ медошт, вай роҳӣ карданаш бепул ҳисоби ҳамун давлат бу мега. Агар ки документ медошт, ин ки документ ҳичи надора мега, ина қиндай роҳӣ кардан. گرفتن سایتوش کار فرمودستم دختر الان دخترها چرزینه آدمی که من در اسمس روی کبک این ایران بیفتیم سوال شما در اون یا یمنی بوده، این یا مردک یمن بوده. من دیدم این مردک که همی شما در اسمس روی کرگه که دختر تا مردگی همی آدم یمنی بوده، مسلمان خودمون. مقصد همین خبر دادگی بوده. так вай смс роҳӣ мекунам ба метарса ки мисол ягон кором накунам гуфта метарса ба дига зангора ҷавоб намета. вай бачаҳо ёфтан қатиш гап задан уже. хола хита эҳтиёт кун. алло як бори дига бо дуо мекунем ки сабрат бита. хита эҳтиёт кун. ман ҳамроҳи ҳам бачаҳо гап мезанам бо чӣ меша намеша результатша ман да гуфтан мегирам.